дуруд дӯстони гиромӣ, ин барномаи фаҳмзон аст ва доир ба даври аввали чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ омода шудааст. Биёед мебинем, ки дар даври аввал чӣ воқеаҳо рух дод. Хетрик ба қайд гирифта шуд, дубл ва ҳамзамон корти сурху корти зард, хоса пур аз воқеаҳои футболӣ буд. Ду бозии даври аввалро шаҳр медиҳем ва баъдан боз бармегардем ба студия. чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ расман оғоз гардид. Дар рӯзи аввали вохӯриҳо ду дидор сурат гирифт, ки дастаи Регар Тадаст дар майдони худ тими футболи Хатлонро истиқбол гирифт. Бозӣ дар варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода сурат гирифта, бо ҳисоби 3-0 ба суди шогирдони Алиёр Ашурмаҳмадов ба анҷом расид. Қисмати аввали майдондорӣ миёни дастаҳои Регар ва Хатлон бидуни задани гол хатм шуд. Дар дақиқаи 47-уми рақобат бошад, бозингари дастаи Хатлон Дерид Бона ғайри чашмдош тӯбро ба дарвозаи дастаи худ ворид намуда, ҳамин тавр тавассути ин худгол ҳисоб кушода шуд. дар дақиқаи 68-уми майдондорӣ бошад, бозингари дастаи Регар Тадаст Шеързод Маҳмадиев маротибаи дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи меҳмонон сохта ҳисобро 2-0 намуд. ҳамин тавр то дақиқаҳои охири рақобат бозӣ бо бартарии дастаи Регар идома дошт. дар дақиқаҳои изофанамудаи охири рақобат бошад, бозингари дастаи Регар Тадаст Нуриддин Ҳамроқулов ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошту ҳамин тавр дар аввалин бозии мавсим Регар Тадаст бо ҳисоби 3-0 Хатлонро шикаст дод. дар бозии дигари даври аввал дастаи Равшани Кулоб дар майдони худ бо ташаббуси дубли футболбози ҷадиди худ Тоҳир Маладӯстов бар дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ғалаба ба даст овард. дар қисмати аввали ин вохӯрӣ низ ҳисоб кушода нашуд. дар пайти дуюм Муҳаммадҷон Насков аз имконияти голзанӣ истифода карда дастаи Равшанро ба пеш баровард, аммо ин бартарӣ дер давом накард, зеро футболбози дастаи Куктош Алишер Шукуров дар дақиқаи 57-ум голи ҷавобиро зада ҳисобро 1-1 кард. бо ҳамин 90 дақиқаи вақти асосии вохӯрӣ ба анҷом расид. довари марказ дар ин дидор 7 дақиқа илова намуд, ки дар дақиқаи 5-ум изофанамудаи охири рақобат Тоҳир Маладӯстов Равшанро ба пеш баровард. дери нагузашта ин футболбоз голи дуюми худ ва севюми Равшанро ба самар расонида, ҳамин тавр ҳисобро 3-1 гардонид. дастаи Равшан ва Регар Тадаст дар даври нахустини чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ ба ғалаба даст ёфтанд. дар рӯзи дуюми даври аввали чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ боз ду дидори дигар сурат гирифт, ки дар он ҷо футболбози дастаи Эсхата Бахтиёр Зарипов хетрикро ба қайд гирифт ва ҳамзамон ба дастааш пирӯзӣ овард. ду рақобати дигари бозиҳои даври аввали чемпионати Тоҷикистон дар рӯзҳои истироҳатӣ доир гаштанд. дар варзишгоҳи маркази шаҳри Исор дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд аввалин дидори хешро дар 32-умин чемпионати меҳан бо бошгоҳи клуби маркази варзиш Артиш баргузор кард. рақобати мазкур то кунун яке аз беҳтарин дидорҳои чемпионати кишварро мемонад. Бахтиёр Чориев дардаҳаи сеюм ҳисобро ба суди Артишиҳо боз кард. се даха нагузашта Хуршеди Ботуллоев ин бартариро дучанд сохт. бо ҳамин ду голи задаи Артишиҳо бозигарон ба танаффус рафтанд. баъд аз танаффус тими шимоли кишвар тавонист дар 30 дақиқаи охир натиҷаи бозиро ба кулли ба манфиати хеш бигардонад. аниқтараш танҳо як бозигари тими Эсхата пирӯзии дастаро дар ин рақобат таъмин намуд. Бахтиёр Зарипов дар дақиқаи 66-ум ибтидо ба як голи клуби маркази варзиш Артиш ҷавоб дод. 5 дақиқа мондан то ба хотимаи бозӣ Бахтиёр тавозунро барқарор кард ва дар охирон дақиқаи дидор ба Бахтиёр Зарипов даст дод, ки маротибаи сеюм дарвозаи тими Артишро рахна бикунад. бо ин хетрик кардаи хеш Бахтиёр Зарипов бидуни шак беҳтарин бозигари дидори мазкур шуду дар аввалин бозии чемпионати меҳан муқобили тими қавии Артиш 3 имтиёзи муҳимро ба тимаш ҳадия сохт. ҳамчунин дар ҳамин рӯз боз як дидори дигари сергол ва ҷаззобу диданӣ баргузор гардид, ки тими ҳосилоти Фархор дар майдони хонагии худ Файзканди ноҳияи Восеро пазируфт. беҳтарин бозигари дидор Шавкати Отам аз тими Файзканд дар дақиқаи 13-ум меҳмононро пешсаф сохт.
то даҳаи охири майдондорӣ дигар голе ҳам зада нашуд. дар дақиқаи 82 довари Дидор ба дарвозаи Файзканд пеналти таъин намуд. пеналти таъиншударо Саид Мухтор Азимов бидуни иштибоҳ таслими дарвозаи ҳариф кард. ин ҳам охири кор нагардид. Мустафо Маликшоев 3 дақиқа баъд аз голи задаи ҳарифон аз нуқтаи пеналти Файзкандро боз ба пеш баровард. легионери фархориҳо Мусиси Фароук дар аввалин дидори даста дар чемпионат ба дард хурду бо голи дар дақиқаҳои изофагӣ задааш ба тими ҳосилоти як имтиёз овард. ҳамин тараққубати мазкур бо ҳисоби 2-2 ҷамъбаст шуд. бояд гуфт ки ҳосилоти Фархор мавсими гузашта баъди пирӯзӣ дар лигаи аввал рохати дивизиони олӣ меҳанро ба даст овард. албатта бозии марказии даври аввали чемпионати Тоҷикистон ин дидори дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд маҳсуб мешуд. Истиқлол дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе Хуҷандро торумор кард. албатта бо кӯмаки футболбозон Ҷалиловҳо тавонист ки Хуҷандро бо ҳисоби 4-0 шикаст бидиҳад. бозии марказии даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол баргузор шуд. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе классикаи футболи тоҷик бо иштироки қаҳрамони феълии мусобиқа дастаи Истиқлол ва бошгоҳи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд сурат гирифт. уқубон чун ҳамеша дар майдони бошгоҳи пойтахт парвози баланд надоранд. Ромиш Ҷалилов дар дақиқаи 14 пойтахтиёро ба пеш баровард. қобили зикр аст ки Ромиш Ҷалилов мавсими ҷорӣ дубора ба ҳайати Истиқлол пайвастааст. Алишер Ҷалилов капитани Истиқлолиён низ баъди дубора баргаштан аз чемпионати Ӯзбекистон тавонист дар аввалин бозии хеш муаллифи гол бигардад. Алишер бо ҳамин қаноат накарду дар дақиқаҳои поёнии қисмати аввал голи сеюми бошгоҳи Истиқлолро таслими дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев сохт. ҳамин гуна пойтахтиҳо бо бартарии 3 гол ба танаффус рафтанд. бо шурӯъ шудани нимаи дуюм боз дар хати ҳамла танҳо пойтахтиҳо натиҷаовартар буданд. дар дақиқаи 73 сафи муаллифони голҳоро Ҷалилови дигарӣ пур кард. Манушер Ҷалилов беҳтарин нишонзани бошгоҳи Истиқлол натиҷаро то ба 4-0 расонд. ҳамин гуна дидори мазкур бо 4 голи задаи Ҷалиловҳо ба суди тими Истиқлол ҷамъбаст шуд. ба ин даста бо пирӯзии бузурги ба даст овардааш дар зинаи аввал қарор мегирад. дастаи Хуҷанд бошад баъди даври аввал дар мавқеи аз ҳама охири чемпионат қарор хоҳад гирифт. Во-первых, видно было, что ребята нервничали. Первая игра, начало чемпионата. Так, по движению, по объективным причинам они не могут двигаться все 90 минут. Вопросов нет к ребятам, там можно было в первом тайме еще всю игру сделать. Было много моментов. И тоже про соперника скажу, что команда очень организованная. Много, также во втором тайме особенно доставила много проблем. Единственное, что мы во втором тайме неправильно стали играть в средней зоне. و فکر من آن چیزی که ما میخواستیم در میدان اجرا کردن نتونستیم. این سببش را البته ما یک میفهمونیم با بچه و ولی ممکن اون چیزایی که دسته استقلال با ما در این بازی نشان داد ممکن ما با این چیز کمتر نافهمی بود از سببی که یک بازیگرای ما دیر با دسته پیوست شدن. از همین سبب ممکن ما اولی بازی کمتر تیار نبودیم. این با ما درس است و باوری داریم که در بازی آینده این خطاگی خود را اصلاح میکنیم. дӯстони азиз, дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон дар маҷмӯъ 20 гол зада шуд ва ҳарчанд ки оғози мавсим одатан камгол шурӯъ мешавад, вале дастаҳои футболи кишвар имрӯз бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ карданд ва тавонистанд ки ба дарвозаҳои ҳамдигар 20 гол бизанад. биёед фишурдаи тамоми голҳоро тамошо мекунем ва аз миёни онҳо беҳтаринҳоро интихоб мекунем ва шумо ҳам бинависед ки кадом гол дар даври аввал беҳтарин гол ҳисобида мешавад.
ҳамин гуна беҳтарин лаҳзаҳои даври аввали чемпионати тоҷикистонро тавассути барномаи фанзон мо манзури шумо гардонидем. Дар идома шумо метавонед боз ҷолибтарин хабару гузоришҳоро тавассути ин барномаи таҳлилӣ тамошо кунед. То дидорҳои навбатӣ сарбаланду муваффақ бимонед. акнун дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба як эълони мо. бозии аввали даври чорякниҳоии лигаи чемпионҳо миёни дастаҳои футболи Манчестер Сити ва Баварияро пешгӯӣ кун ва соҳиби тӯҳфа бишав. барои мисол Манчестер Сити ғалаба мекунад ва бо ҳисоби 2-1 ё баръакс. хулас фикр кунед ва пешгӯии худро дар поёни ин видео бинависед ва ғолибони ин озмунро футболкаҳои брендӣ аз ширкати Формула 55 интизор аст. дар охир 10 нафари хуштоле метавонад соҳиби тӯҳфаҳои мо бигарданд. ба ҳама бурдборӣ мехоҳем.